Пустыня гирифтан сохтани рби меги аз шаҳрчаакай. Иҷа калона, иҷа хеле калона. Уҷа масҷид ҳая вақт. О, масҷид, масҷид. Клуби футболи Барселонара спонсорӣ мекард. Инсон Тоҷикистон меояд, тамоми давлат меи, ҳаминҷо ҷо мегирӣ, хом мери. Салом алейкум. Ин хонаҳои хушрӯи сафедорро мебинем, ки ҳамаш ба хотири дар ҷоми ҷаҳон. Иҷа меҳмонхона ҳамаш, ҳамаш рақам дорад A15. Мо A8 да хоб будем. Ҳама ина миқдар як пустина будаги ай. Барои анами футбол шуда. Барои вай мухлисои хориҷиҳо, ин мисол аз Тоҷикистон меояд, тамоми давлат меи, ҳаминҷо ҷо мегирӣ, хом мери, мери футболро тамошо мекунӣ. Ина ранги мо, ина мо омадем, ина бовар кунед, як бор тамошо кунед, худтон дидан кунед. Чӣ хел хонаҳои замонавӣ кардаган медоред, ба ҳазур тамошо мекунӣ. Масалан хом мери, дамта мегирӣ, хом мери футболро тамошо мекунӣ. Пустиняро гирифтан сохтани рби меги аз шаҳрчаакай. Як микрорайон. Бале, ана айни ҳол мо мерем футболи Ӯзбекистонро тамошо мекунем. Дастгирӣ мекунем бародарои Ӯзбекистоне, ки дар чанд бозии Тоҷикистон омода тими мунтахаба дастгирӣ карданд. Мо аз замин то осмон миннатдорем. Мо ҳам худо хоҳад иншоалло ҳамроҳи мухлисо рафта тими мунтахаби Ӯзбекистонро дастгирӣ мекунем. Ӯзбекистон ба пеш, рӯ афтода нестем, ба пеш. Акоуко, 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 акоуко. Тоҷикистон ба пеш. Ба пеш. То уҷорам хеле буда, я? Ҳама иҷа калона, иҷа хеле калона. Уҷа масҷид ҳая вақт. О, масҷид, масҷид. Дидем бародаро. Тамоми шарт шароит. Ҳами ҳами хотело, гостиницаҳо як проекти сохтагиай. Ирби? Беҳад калона, садиҷон. Бия доди ба диққат ана гуфтед, дар ҳақиқат иҷа калона. Беҳад калона. У тараф, исуки тараф. Иҷа, иҷа медонӣ, ҳазорҳо, ҳазорҳо гектарда ҳамин хотелҳоро сохтигиам. Меҳмонхонаро? Меҳмонхонаро барои ҳамин ҷоми ҷаҳон шо буд ку футбол. Барои ки меҳмоно меян ҳамҷо хо меран, меран футбол тамошо. Айрӯи дунё хеле мухлисо меян, айрӯи дунё. Ина моро ди дар як ҳамин ҷоака чор дома додан, хонаҳо зиёдтӣ кард ина шав. Бо як гапи дигар мегӯям, ташаккур мегӯем, кам хеле ҷоҳоро пешниҳод мекунанд, мо инҷо тоҷикоро овардан бин. Ташаккур бар ҳамин кормандое, ки ҳамин корро ташкил карданд. Бале, ташкилкунандагоша ташаккур мегӯем, ки омадем, бовар мекунед, ҳамхе калито хонаро ҳар як метавонистем, ки ҳар як хона як калити буд, як калита метан медрои, се хона дорад дуруш, ҳар як хона бо отдельно отдельно душавой дора. Масалан шароитҳои хона чӣ буд барои? Шароитҳои хона беҳтарини беҳтарин, ба талаботи замона ҷавобгӯ буд. Шарти шароитошон хуб, оби гарм, ҳама ҳама қоидаи қонун. Ха, иҷара хатар мегӯянд, раис худ бо сухан. Хатар аки ҳами шумо дӯстони азиз медонед, давлати бойтаринай клуби футболи Барселонара спонсорӣ мекард. Сарпарасти клуби. Бале, кадоме ки мухлиси Барселона медона хатар. ПСЖ буд. Ина дига ҷои гап нест, ина биё рафтем бо тамошо кунем, таловат. Дӯстони азиз, ширкати Замзам Умраро ҳамаи мо шумо медонем. Мо чанд бор шуд, ки реклама кардагием шуно. Ҳар моҳ ду се маротиба аз Ӯзбекистон ва Москва ҳоҷиёнро ба ҳаҷ мебаранд. Бовар кунед, дӯстони азиз, мо худмон омадем, ай наздик дидем, хизматрасонишон дар сатҳи олияй, нархҳошон хеле арзонай. Мо ҳамаша ай наздик съём карда мепартоем. Марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг занед. Ширкати Замзам Умра дар хизмати шумост.